ҷиддӣ аст. Бояд ки дар ҳаминҷа бояд як ҳафта камаш ба хоб равад, табобат кунад. Намедонам тинҷӣ бошад, модар занг зад, дарҳол биё. Дар дохил даромадан 2 нафар намебароянд. Духтуро мегӯяд, ин кор ба ту вобастагӣ надорад, дар берун исто. Ин кор кори тинҷӣ бошад, Худованд. Дар инҷо сарсони саргардон гаштем. Ба зудиам намебарояд, модарҷон. Аз байн 4 соат гузашт. На иш мебарояд, на уш мебарояд. Мунтазир мешавам. Ба ҷуз интизор шудан дигар ягон кори дига ҳам надорам. Ин хабарро ман чӣ хел ба Фаррухҷон расонам? Ин хабара ногаҳонӣ мабодо ки тарсад. Лекин ман бояд ки фикр кунаму нағзакак ба ӯ фаҳмонам. Албатта, ман гумон мекунам дар ин ҷо ягон сирре ҳаст. Кам кам гуфта буд, дилам ғам медиҳад, сарам тоб мехӯрад. Худо ба хайр бошад. Дарду ғамро Худованд ба хонаи душман наорад, ҳоло дӯст он тараф истад. Чӣ гап будааст, модарҷон? Дарҳол занг задед, хиста омадам. Тинҷӣ асту хи? Барои чӣ, модарҷон, ҳечи гуфта намедонам? Ҳечи гуфта намедонам, мумкин не гуфтан, мумкин не. Барои чӣ гуфтам мумкин нест, модарҷон? Диши, ман гап мезанам. Шумо мана тарсондесен, модарҷон. Аниқ тинҷӣ ҳаст. Занг задед, биё, занат бемор аст, касал аст. Тинҷӣ будааст, модарҷон? Ин кори андак мундак не. Чӣ кор будааст, модарҷон? Тамоман дигар хел, фаҳмидӣ? Чӣ хел? Чӣ хел? Ҳаминҷа ба ҳаминҷа навистагӣ, инҷа чи саҳатҳо мебиён хоб меранд. Медонам, ба беморхона албатта касало меоянд. Охи шумо талхаи маро накафонед, модарҷон. Бонувони азиз, Ашурова Саодат шуморо бо кор даъват месозад. Барои ба зинаи директорӣ расидан Ашурова Саодат хело заҳматҳо кашидааст. Ҳоло музди маоши ӯ ба даҳан гуфта намешавад. Шумо низ метавонед, ки ба зинаи директорӣ омада расед. Аз ин хотир фурсатро аз даст надиҳед. Рақамҳое, ки дар зер гузошта шудаанд, ба Ашурова Саодат вобастагӣ доранд. Дарҳол нависта соҳиби ҷойи кор шавед. Барои кор кардан дар ширкати Фаберлики Ашурова Саодат синну соли шумо муҳим нест. Танҳо доштани як ватсап метавонад ба шумо аз 3000 сомонӣ то 10000 сомонӣ музди маош орад. Пас фурсатро аз даст надиҳед, шитоб кунед то он ки муваффақ гардед. Натарс, бача, Фаррухҷон. Чӣ гап аст, очаҷон? Медонӣ чӣ? Чӣ, очаҷон? Барои ту як хушхабар. Чӣ хабар будааст, очаҷон? Шумо гӯед, ман ҷонамро барои шумо медиҳам. Ба наздикӣ чанд моҳ пас хуб фарзанддор мешавӣ. Мемурам дар ман бошам, наберадор мешавам. Аз ин бар ин хабари хушаш нест, модарҷон. Фарқаш нест. Медонед, ҳамаш бо дуои шумо ҳаст. Бале, фарқият надорад барои ман, ки ӯ писар аст, ки чӣ? Ё ки духтар. Ё ки духтар аст. Фарқаш нест. Худоро шукр, ки Худованд низ офтоби бахтро барои мо ва шумо низ эҳё гардонд. Як ҳафта хоб мерам. Ҳозир рафта як хӯроки гарм агар пухта мебиёраму, як ҳафта пас, як ҳафта фақат ҳаминҷа ба. Хай, барои ман не, барои набераатон мекунед, очаҷон. Мекунам, мекунам, ҷону дилам кати. Лекин келина ки хона бурдам, ягон кор ба намемонам, ки дасташа расонам. Ҳамеша ҳама корҳоя ман мекунам. Манам ҳам бардам ба қувват, бача. Манам мекунам. Майлаш, дукаса. Хоб дидам, хоб дидам, ки модарам зинда аст. Оиладор шудам. Шояд ин хоби ман ба ҳақиқат баробар гардад.